намияи проектуш проекти замонави бо ғишти пухта бо нархи ҳозира 469375 рубл расход шудаги. салому алайкум подписчикҳо, салому алайкум тамошобинони шабакаҳои интернетӣ. Бародаро, имрӯз видео дар мавзӯи як проекти хона мешавад, яъне як проекти беҳтарин мешавад бо ғишти пухта бо нархи ҳозира, яъне ҳама материалуш бо нархи ҳозира ҳамаро мо ҳисоб кардагем аз нол то охирша. амрӯз мо ба шумо ҳамаша гап мезанем. Видеоро бо диққат тамошо кунед. ин як бор сурати ҳамо хонаро бинен. хеле ки диден ҳамо сурата ин ҳами хонаро мо полни расходша буровардагем. видеоро бо диққат тамошо кунед, ҳатман ба шумо маъқул мешавад. хонае ки дар навор дидем бародаро, намияи проектуш проекти замонавия беҳтарина 17-8 хеле дидесен. хонаи хубай проекти беҳтарина, кухни дора, баня дора, 4 хона дора, 1 калидор дора. наш меҳмонхона 7.5-3 ин хонаи нишаст 3-6. ана инҷа калидор 2.5-5 мешавад. ҳамин калидор медроен, инҷа кухни мешавад 3-3. ана инҷа баня мешавад, ина баня 2-2 мешавад, мана калидоруш 1-2 мешавад. ана ин хонаҳо 3-3.5 мешаванд. ин хонаҳои мисол спалняё чиқадр ина ҳамаш размерош ҳастай. проекти калонай беҳтаринай. ноз мо ҳамин проекте ки дидесен, мо ҳамира расходша аз нол то охирша ҳисоб кардагем. озе ҳамаша ба шумо гап мезанем бародаро. мана ҷое ки дидесен, инҷа 9 метрай, на ду тарафа камтарак буромадагиай. ина инҷа 1 метр разница дора. инҷа нози расходи фундаментша гап мезанем бародаро. ана расходи фундамент бародаро дар 78 пагони метр 70-40 рехтаган. чиқадр диден ҳаму проекта 78 пагони метр буд. ана семент 80 халта меравад, 43 сомонӣ 3440 сомон мешавад. ана арматур барои армирод кардан 75 дона меравад, 25 сомонӣ 1875 сомон. сим 5 килограмм 15 45 сомон. ана санг 3 камаз 500 сумӣ 1500 сомон. шебен 2 камаз 800 сомонӣ 1600 сомон. ана қум 2 камаз 400 сомонӣ 800 сомон. устопули бародаро 1 пагони метри амура 30 сомонӣ мерезанд. пули усто 2340 сомон мешавад. обши расходи ҳами фундамент бародаро аму дар 78 пагони метр 70-40 рехтаган 11600 сомон расход шудагия. ин нархҳое ки гуфтесам бародаро, нархҳои ҳозирай, нархҳои ҳами дани момент ҳамин нархай. ана расходи стена девол бо ғишти пухта мо ҳисоб кардем бародаро, 2.5 метр баландиш. ана ғишти пухта 18000 дона меравад, 0.70 дирам 70 дирам шудагия ёзи. ана 12600 сомон фақат ғишти пухташ мешавад. ана семент барои чиндани ҳамо ғишт 75 халта меравад, 43 сомонӣ 3225 сомон. ана қум 2 камаз меравад 400 сомонӣ 800 сомон. сетка 3 рулон барои бақувват шудани ҳамо стена 200 сомонӣ 600 сомон. ана тол ҳамо таи девол 3 рулон меравад 70 сомонӣ 210 сомон мешавад. устопули бародаро як ғишти ҳамо девола 0.40 дирами мечинанд. ҳамо устоо 7200 сомон пули устопули мешавад. обши расходи ҳамо стена бародаро дар 78 пагони метр 2.5 метр баландӣ бардоштагианд. обши расходаш 24635 сомон фақат дар стена рафтагиай. ҳанӯз мо расходи киришаша гап мезанем бародаро. расходи кириша дар хонаи 17-8 мансард пӯшондагианд.
тахта болои девол, яъне айтаи дастакон местаи 6 метра 0,25 баруш 15-8 дона меравад. 48 сомонӣ, яъне нархи ҳозира 384 сомон. ана тахтаи дастак, яъне страпила меган, чӣ меган? Анаму 6 метра 0,50, яъне панҷак баруш 15 55 дона меравад. 100 сомонӣ 5100 сомон мешавад. тахтаи чорни бародаро 6 метра меравад. 0,25, яъне 200, баруш 10 140 дона меравад. 30 сомонӣ 4200 сомон. ана тахтаи стойка, яъне барои боло, барои карават тайёр кардан, барои шифрзанӣ тайёр кардан 6 метра 0 сараковка, яъне 0 чорак, баруш 15 50 дона меравад. 87 сомонӣ 4350 сомон. рекаи пад шифр бародаро 6 метра 5х5 45 дона меравад. 30 сомонӣ 1350 сомон. бародаро мо ҳамира шифри тоҷикӣ хати ҳисоб кардагем. кадом проекте ки ма ҳисоб мекунам бародаро шифри тоҷикӣ хати ма ҳисоб мекунам, барои чӣ ки нархуш муайяна, шифри беҳтаринай. шифри тоҷикӣ 110 дона меравад. 50 сомонӣ 5100 сомон. намех бародаро обши 20 килограммо ҳисоб кардагем, яъне 120 мерава, 100 мерава, 70 мерава. 10 сомонӣ 1 килограмма мех 20 килограмм 200 сомон мешавад. устопули бародаро як шифри ҳамо хонара 30 сомонӣ мезананд. 3300 сомон пули устопули шидагиай. обши расходи ҳамо кириша бародаро итог 24784 сомон фақат дар кириша расход шидагиай. намера мо ҳамаша ҷамъ кардем бародаро. фундамен 11600 сомон, стена 24635 сомон, кириша 24784 сомон. обши расходи мо хона бародаро сомони хати 61019 сомон расход шидагиай. ба рубли русии 469375 рубл расход шидагиай. ана доллар хати бародаро 6290 доллар дар ҳамо хона расход шидагиай. ина ҳамаш ҳастаи нархош. ин ҳам буд проекти имӯзамон бародаро. мисол касоне ки бо ҳам проект маҳқулай, номерои имо ватсап дар описаниям видео мешавад. нависем, ҳатман маслиҳат мекунем, мепатоем. проекти беҳтаринай, ҳамаш чиёи замонавиай. размерои хона, яъне кухни дора, баня дора, ҳамаш замонавиай. ҳамин буд проекти имрӯзамон бародаро. дар канал подписатсия кунед, аз видеои ояндаи мо бохабар бошед. иншоаллоҳ дар оянда проектҳои беҳтаринро пешкаши шумо мегардонем. агар видеои мо ба шумо маъқул боша, ҳатман лайк, дар канал подписатсия кунед бародаро. касоне ки подписатсия накардагиянд, дар канал подписатсия кунед, лайк монед, аз видеои ояндаи мо бохабар бошед. хай то видеои оянда.